даври ноҳиявии фестивали ҷумҳуриявии садранги Чакан бо мақсади иҷрои ҷадвали баргузории фестивалу намоиш эду озмунҳои фарҳангию маърифатӣ ва анъанаи ҳунарҳои мардумӣ дар ҷумҳурияи Тоҷикистон барои соли 2025 бо иштироки масъулин, ҷавондухтарон, занону бонувони ҳунарманд баргузор гардид. нахуст меҳмонон аз намоишгоҳи чеварону гулдухтарони ноҳия дидан карданд ки иборат аз гулдӯзӣ, куртаи чакан, тоқӣ, болишту чодар ва дигар ҳунарҳои хоси миллӣ буд, боздид намуда ба ҳунару маҳорати занону бонувони ноҳия баҳои баланд доданд. Чакан яке аз навъҳои либоси миллии мардуми мо мебошад ки дар матои пахтагин бо нақшу нигори аз риштаҳои ранга духташуда иборат мебошад. این نمودی لباس رو گلدختران ما بیشتر در روزهای عید، فصل بهار و جشن نوروز به بر میکنند. چکن افادهگر تاریخ و فرهنگ و مدنیت ملت تاجیک میباشد. در نویای کشانیان 279,000 اهالی است که 137,000 آنها را زنان تشکیل میدهند. زیاده از 298 نفر زنان هنرمندان نویه میباشند که به هنری چکندوزی، گلدوزی، قراقدوزی، پاره‌دوزی به همه هنرها سر کار دارند و در آزمون‌های نوحیوی جمهوریوی ولایتی اشتراک نموده جای‌های نمایان را صاحب می‌شوند. سال 2024 هنرمندان نوحیه کشانیان هاشم و عربگل گرانتی رئیس ولایت را صاحب شدند که در خانه‌شان زیاده از 30 نفر دختران را کسب‌های قراقدوزی، گلدوزی، پاره‌دوزی، тоқидӯзӣ, шерӯзӣ ҳамаи онҳоро ба духтарон омӯзонда истодааст. зимни баромад масъулин мақсад аз баргузории фестивали ҷумҳуриявии садранги Чаканро дар баланд бардоштани эҳсоси ватандӯстию хештаншиносӣ, ифтихори миллӣ, арҷ гузоштан ба таъриху тамаддун, фарҳанг, расму оинҳои миллию мардумӣ ва муаррифии санъату ҳунари волои халқи тоҷик дар арсаи байналмилалӣ маънидод карда қайд доштанд ки бо иқдоми наҷиб дурбинонаи ояндасози пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои баланд бардоштани мақому манзилати нақшу нигор, сӯзандӯзию гулдӯзии матоъҳои миллӣ, намоиш додани ҳунари волои тароҳону ҳунармандон ва ҳифзи мероси фарҳанги миллии тоҷикон Чакан расман ба рӯйхати мероси фарҳангии ғайримоддии башарият ворид гардид ки ин ифтихори миллати сарбаланду фарҳангсолори тоҷик мебошад. бахши дигари фестивал аз намоиш додани либосҳои қадимаи Чакан, либосҳои рӯзмарра, маросимӣ, идона, расмӣ ва муаррифии навъҳои гуногуни сӯзандӯзӣ бо тарҳи наву муосир иборат буд ки гулдухтарон ва занони ноҳия бо бабар кардани либосҳои зебою шинам ҳунари хешро манзури ҳозирин гардониданд. бояд қайд намуд ки давоми солҳои охир дар тамоми қаламрави мамлакат фестивали ҷумҳуриявии садранги Чакан доир мегардад ки ба дарёфт ва муаррифии ҳунармандон, чеварон ва тароҳони соҳибкасб мусоидат менамояд. дар охир барномаи рангини ҳунарӣ иборат аз шеру сурудҳои тараннумгари ишқу муҳаббат, ватан модар, истиқлолу озодӣ аз ҷониби аҳли фарҳанги ноҳия манзур гардид ки хотири иштирокдоронро болида намуд. ҷумъахон бобохонзода, Далел Шарифзода, Намозали Эргаш, ноҳияи Кушониён. ахбор.